Худованд нигаҳбон бошад. Боз ҳам як мошини дигар дар метрои Люблино. Мошин Форд 2013. Ҳа, ҷон? Оҳо, майдака биёр. Куллака, куллака. Биёр, швайшам биёр. Боз ҳам як мошини дигар. Тамом, иншоалло. Боз се мошина имрӯз. Чо, соҳибиш чӣ гуфт? Хуб, хуб, дӯстони азиз, мошинаки хуб барои шумо эфир кардам. Имрӯз се мошин аст. Якта Фордай, якта Volkswagen, боз ҳам як Опели дигар ва ҳозир иншоалло якта дига чӣ мебиёяд? Кия. Эй, мебахшед. Хондай Солярис. Хуб, дӯстони азиз, ман эфира дар чӣ мепартом? Дар Телеграм мепартом, касе махчи ду савол ҷавоб биё иншоалло. Самия ҳаҷара ҳуҷур ку. Эфира ҳаҷара ҳуҷур ку, эфира. Майли, охи эфир ки чӣ хоб ку, дӯстам. Эфир ки чӣ ку, ҳаҷара ҳуҷур ки хоб ку. А? Алейкум салом ва раҳмат. Вай то мехӯри тари. Хуб, дӯстони азиз, хуб аст инҷа Форд, Форд. Форд 2013 ина кадмет ки имконият дорӣ, ина вин-код ша дар даст май. Бизани вин-код бисанҷе, кадмет ки Форд харид. Беҳад састани хуб, автомат, автомат, автомат. Дӯстон, ин автомат мошинча беҳад шароитҳои хуб дорад. Бачаҳо лайкакора гузаред, ки бачаҳо бисёр доранд. Мошин чики пики айда. Эфира бигӣ, поделиться кун. Чӣ ҳол дорӣ, акам? Алҳамдулиллоҳ. 1 200 000 гуфтаест, бародаро, 1 200 000 гуфтаест, бо чақчақ мешавад, ак намедонам. 100 000 мефурад, 200 мебурад, 300 мебурад. Дар срочно бародар бояд фурӯша мошина. Ба он хотир роз иншоалло мошина се тайга меоянд. 1 200 000 кадме Форд Сори. Моторш чандай? Двигателиш так ҷо навиштагия. Марка Форд Мондео, модель ду ду ё? Кадом поколение ай? Поколение шама намефаҳмам, барод. 2010 то 2016, 14 охи инаҳа. Ина, ина, дӯстони азиз. Бизан поколение маколение ша бизан ина дидӣ? Ина вин-код шама мондагием, бародаро. Касет ки мефаҳмем мошина ҳуҷур муҷур кунем. Хоҳарҷон, бас ки ҳами талбидана ки ҳами чӣ қадар танату майда менум. Кай бас менаям шумо соф дунёро ҷугӣ гирифта. Бирем шемча. Бас намени, ба худо қасам. Ӯ рӯз якташ ба худо омада, талбидаст, ман пасшу намезанам. Талбидани омада, картаро ҳумена дамн чи борхарӣ омада, да ӯ роҳо места металба. 318 ҳазор дар карташ дора. 318 рубли ирсӣ бо талбидаст, ба худо. Ҳаме қадар сумте надорӣ. Омад пеш ман, гуфтам сум майда надорам. На самом деле 50 доллар доштам, сум майда надорам. Акон гуфт картам да гузаронед. Карта чия, гуфтам. Баъд як род мехофа гуфти накардам. Не, қарз мекунад. Приора нест ягонта. Приора мешава иншоалло, дӯстони азиз. Ханша бизанед. Дӯстони азиз, салом алейкум. Бобои Лангари салом гӯе. Бобои Лангари салом гӯе. Ина бобои Лангари, бобои Лангари ҳам мошин бизнес гузарондем, аки дигар разбор пазбор бас. Фақат мошин, ҳозир мошинҳоро мехарем. Не, боё пулёи коллера дар мошино сарф намекунем. Не, гумш бода балона. Бародаро, ин ҳамин мошин аст, чӣ мегӯянд? Форд. Форд Винк ина иш даст май техпаспорташ. Ина, бародаро, мошина ка бибинед, чӣ чётко ай. Беҳад базиба. Нархи Форд чанд сум? 2 миллиону 200 гуфтааст буда, бо чақчақ мешавад. 2000 чанда 13. Ҳа? Эй, 1 миллиону 200, 2 миллион 200 гуфтааст буда май ғоти. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ҳозир мошинои дигаре меоянд, тамошо кунед, чӣ хел мошино доранд. Иҷо шидан, нобуд шидан. Иншалло, салом мегӯм, иншалло. Бачаҳо, занг назанед ба телефон, хоҳиш мекунам, дар эфир. Ин мошин автомате, бародаро, мошин тамоман. Пробегиш чанд боша? Хеле набуда. Чанд пробегш? 249 000 аст. Бародаро, дигар кунед, баъзе ки намехоҳед, ҳаминҷа гичко мекунед дар эфири ман. Бире айдими корбор чише. Э, эфирҳои бире ки шайтонӣ накунанд, дурӯғ нагӯянд. Ҳо, бихоҳем инҷа. Инҷа куҷое? Метрои Люблино, бародаро, ин пеши чи парковка, кафе Баракат мегӯянд, дар ҳамин ҷоем. Рав. Хуб, дӯстони нака, чӣ бигӯм дига? Ҷон, овощной бада, овощной нависта мешава, овощной хунда гуфта мешава. Мана маълимаи мая доштем, ҳама ёд медод. Маълимаи мая. Бисмилла. Ай, бачаҳои азизе, як салонша нишон те. Ҳозир ина салонша нишон метем, бародаро. Дар салонш дурмадам. Форд мози салонша, дӯстони азиз, нишон метем. Ина салонш, дӯстони азиз, ина ҷӯши. Ина автомат. Ина чӣ меган, торпеда марпедаш ҳам хеле хушрӯ. Ина рул пулш. Ина бо ина, бародаро, пробегшам бинед. Ина, дӯстони азиз, даранаш. Ина бо музика дора. Хуб, яй пули чанд сум? 1 200 000 ҷуктаи содаи бо чақчақ мекунам, бародаро. Ман тоза фаромӯш, 2 200 000 гуфтаам. Хондаи Солярис мо омад, ина хондаи Солярис. Ҳозир мо мошини дигари мо меояд, ина ҳозир дӯстон бибинед. Ина ин хондаи мо дигар, ина ин хонда ака. Чоки пики карим, ина ин хондае. Ина ин хонда дар фурӯшай 580 000 фурӯхтесим, бо савдо мешавад. Оча, оча, оча. Охи, дигар ки рост мегӯяд, шумо мега хита гапшунав, мегӯ чувай пили кола не, шӯхӣ мекунам. Просто монда шушидам. Валлоҳ қасам, баъзе маҳал шӯхӣ мекунем, ҳазл мекунем. Ман хеле дилам мехоҳад ки падари коля хак, падари худо ҳидоятш кунад, бирафт, ки ҳеҷ гапи сахт чиқида нестем. Уҷи Тоҷикистон рафт. Аммо кош авлод дошти, ха гапе айрӯи колияе ки ба ҷои бародар мо гапи сахтш намегӯем. Паси панҷара ҳай меомадан, дар бари мо мешитан, мегуфтан ин бачаҳо дар ҳақиқатан дар бар мо будан, хизмат кардан. Хай, чӣ бигем, хай нагуфтан беҳтарай. Фаҳмидӣ? Ҳоҷи Орухам хонаи худо рафта. Одами хайрхоҳ. Рӯзи панҷуми числа мо иншоаллоҳ рейс дорем. Рӯзи наи панҷуми май мешавад. Рӯзи панҷуми май мо рейс дорем, бояд ҳозир парвоз кунам. Панҷум ё шашум. 1200 доллар ва 1400 доллар. Поло 2013 чанд? Ай, чанд сум бай? Эй, чай, Хонда Солярса 2000 чанда? 2014 шумо. Поло, Полош кадом ай, намедонам, Поло надорем мо. Дори, Поло сафеда мегӯям. Комиша? Сафед барош сиёҳ ку паласа бобоҷон. А, Volkswagen Polo 2013 занг 16, намедонам. Ман рекламаш кам партом. Москва гар. О, Москва гарм ай, таяк май, ки бибини. Ова партом, сухтам ташнагия. Не, не, эфир даям. Ҳозир мошини дигаре биёя, се мошинаш мекунем ҳозир. Ҳозир мошини дигара меоя. Мия? О, Чия? Volkswagen. Volkswagen Polo. Не, Volkswagen чия? Лето. Он тари грузовой. Грузовой, не тари грузовой, инами? Унам тари ай. Вале ки бар нава. Ям 900, 1 миллион 600, 900 мумкин, агар соз бихоби, 700 бигирӣ. Эне. Хо. Боз бия ку. Свежий солаш. Ҳо, вай нава. Ай бача қишлоқ ма. Бия бибинем, амира темес болош дастум мете мегирим. Чиёш. Амира метеш болош дастум мете мегирим. Чида? Боз я Volkswagen ме. Polo тари грузовой мегам. Вай тамоман нава чик бике. Ар кала. Арсикола да гап нест, саломат бошӣ. Ай бародар гирифтам. Номрои хита бимонӣ? Номрои хита. Ягон мошин несте кредит бита бигирем. Ҳамин шумо бисёр кредит нева, ая выкуп мегӯянд. Яъне шумо бояд первоначальный взнос бояд шумо дошта бошед 100 000, 200 000, 50 000 бояд дошта бошед, биспоре. Баъд бо договор мебанде, ҳар моҳ бо 50 ҳазорӣ ҳам қай месупорам. Дара пӯш, и дари Опела пӯш. Хундай документош 100%. Ҳо, хундай 100% документош, бародаро, ҳама шарт. Лангари ҳола ҳо лангари қатим да берунай. Съёмка кардаста, инами лангари. Лайк ҳабзани бачаҷоно ки инами лангари съёмка дора, баъд озе мошинои мина реклама кунанд. Ростшака қати лангари ҳаракат кардем ки тарафи ҳамин ку мошин бизнес бигзарем, мошин бихарем, мошин фурӯшем, ай қишлоқо, ай шаҳро бирем биёрем. Ку бо чӣ гуноҳ мо меоем? Ина мо сбора бас мекунем, ина кӯмака бас мекунем, ки иншоалло ба хотири Худо қасами марги мурдаша намехӯрем, ки як марги мурдаай. Вақте марги мурда авария мешава, мо дар ин ҳолато чӣ намекунем, оқим намезанем. Хай, чӣ кунем, умед меганам. Иншоалло мерем. Акай оҷо чӣ хелӣ? Салому алайкум. Мошин чӣ хеле? Форд 2013 састаниш бомба. Бомбачай медунӣ, бачаҳо, харид кунед. Ена, бародари азиз, ена дурунаш. Ена, дидин? Ай худат метавонӣ. Мегам бо мошини моҳ мешавад, шини сиёҳ мешавад. Беся. Мошини бизнес. Лангаре ки бо моҳ шини моҳ ши. Лаваҷон. Мегам бо моҳ шини моҳ мешавад, бо дек шини сиёҳ мешавад. Фатима шишти мошин фурӯш шидӣ. Салому алайкум. Ҳамин як бародар паспортро гум карда. Паспорт Номро табгӯ. дар бозори Южный Порту гум карда. Ҳамира ёфтагиюм. Ака, ямо эълон мекардӣ. Ака, номаш Абдулло. Ҳамин ҷои корхонаи мо роиш кунед, эфирш мекунам. Лангари мега бо моҳ шини моҳ шай, бобоҷон шини мошин фурӯш шай. Хай, гуфтам, чӣ мегарда Исусов? Биё сум пункта биёр. Ҳаминҷа мехарем, иншоалло мефурӯшем. Алҳамдулиллоҳ. Инам бе ғирғир, бе ҷанги ҷанҷол. Бо дар иҷа чикор менам? Боз бо мегӯям ки айсуми муҳоҷирро ҷамъ карда, як қавр бало. Худо ҳидоятон кунад. Дандун оли қолабша гирифтам, вай дарав нестай, бародаро, дар 6 моҳ соз мешавад. Барое ки ман хеле шурупш мезанам. Борон боз ман мошиноро хӯрдан аз сар кард. Ох, суми ҳалоли хидма, э ахмақ кадаме ҳастӣ, зани мардӣ. Ман намебинам лангаре ба ҷугиё шапошап дорад. Талбидани омада. Салом, хоҳарҷон. Падар дорӣ? Модар дорӣ? Чӯва металбӣ? Чӣ ба металбӣ? Омӯхтао? Иҷро накаш бо. Ай, машалло, барои ки сумат битяна? Сари хар буд. Майли, охи мирғем. Масъалаи кредит ё выкуп меган, ҳозир дода наметавонем. Бисти се чор мошин бихарем, фурӯшем, баъд иншоалло. Я ба ҳамин сари бистагӣ я полировкаш кунед, ягон узур нест. Я полировкаш просто ҳамин бигиранд, нишай. Бале, хунда не, хунда че механика, бародар, хунда механика. Хуб, мошин дина фурӯхтем, соҳибаш 5000 залог партофта, ба ҳамин бегая бояд биёд бараш. Агар набараш, иншоалло бо айсар дар фурӯш мемонем. Сарҳадо чӣ шид, акай бобоҷон? Сарҳадо пока аймана намонӣ. Номри ки монди? Бо кова салара охура мегем, 50% шуда деку. Ура. Ин ҳамия 5000 додаги ай. 5000? Ара, 5000 ҳам хавақ вақ шуд. О, залог хай ҳамия. Баба, ча залог, шумо як 200 300 тавони. Вай гуфт, ма дина меём, саҳарӣ меяд соҳибаш. Ну, саҳарӣ ку бо бия, гуфт, шав бод меяд. Азиз чи, Азиму Иззат, бародарҷон, ҳар як шахсе ки дар комментария душном кард, дар эфир душном кард, паси экран душном кард, валлоҳи қасам, ман ҳамаша ба қиёмат супоридам. Гарчанде имрӯз шумо ҷавонмард шиде, мусалмон бар ин намедонам, ин хатогита фаҳмидӣ ё пушаймон шидӣ, манам ба хотири Худо бахшидам, бародарҷоно. Вақте ки ман ба қиёмат мегузорам, яъне ки рӯзи қиёмат гуноҳ дошта бошӣ, яъне ки вақте рӯзи маҳшар агар моро рост мекунанд, дар ҳолате ман гунаҳгор бошам, ҳақоратҳои шумо ҷоиянд. Агар гунаҳгор набошам, бидоне ки аз савобҳои шумо ба ман меояд, аз гуноҳҳои ман ба шумо. Агар дар ҳолати савоб надошта бошӣ, гуноҳҳои мана боз дар шумо бор мекунанд. Ба ҳамон хотир ман парвою ҳақоратҳо накардам. Ман вақте қати бобои Ҳоҷи Мирзо суҳбат кардам, ки хай, ман монда шудам, чӣ қадр душном мекунанд, гуфт: «Бачам, ҳар як қавм, ҳар як миллат бо асри худаш, бо замони худаш пурсида мешавад. Асри 21 асри фитна ҳаст. Ин ҳамчунине ки ҳозир ҳастай, яъне ки шумо бидоне ки ба воситаи инами интернетҳо камкам чикор мекунем, ҳақорати, ҷанг, ҷанҷол рафтаиста. Одами гунаҳгор, одаме ки дар ҳақиқатан дизду ҳаромхӯра, рӯзи қиёмат албатта ҷо метиҳад. Ман намегӯм ки ҳозир ман хама сафед кунам, аммо ки агар туҳмат дар болош бошад, рӯзи қиёмат бидоне ки болои даст рафта мешавад.» Бобои Ҳоҷи Мирзо гуфт: «Период аҳамият натиҳ.» Хуб, насиҳат накун, мошина нишон ти. Коля боля, ҳозир мошинаш иҷоша нишон тиҳем, дӯсти худо. Ҳозир ина мошина нишон метиҳем. Лайкҳоро бизанед, о мехӯнам, мошина нишон метиҳем. Лайкҳоро бизанед. Ин ҳозир мошинаро нишон метиҳем. Накашмад ку, биё ку, ки метуна. Саляра. Хунда нишон метиҳем. Ҳозир бобош съёмка карда, съёмка кунад, тиёр кунад. Ина. Бародаро, кори Коля Таҷик аз ҳамон аввал вазмин буд, бо вазминтараш мутаассифона кардан. Чико кунем? Ям корхонаи мо занг бизан, чӣ мега қазандаисан? Ака, ки Фирдавс, ҳамоная занг бизанам. Ҳамун 93 93 корхонаам занг бизан, бугӯ, чӣ меган дар эфиримон. Не, вай ҳамо ӯ бачаке ки нисбати Коля Таҷик ҳозир гап задагим дар эфир, дар ҳамун видеои нави саҳари партагишум. Баям бачак видеои колияро бисёр мепартояд. Вая ҳазлаш кардам, ки ина вита бочко ай суми колиям. Вай хати шӯхӣ кардам. Ҳоҷи Комрон бародар май. Мегӯяд, ту чӣ кораи вообще-то? Ман дар ҳаминҷа салони ҳиҷома дорам, ҳиҷома мекунам, массаж мекунам худам ба дасти худам. Алҳамдулиллоҳ, ҳозир ина шогирдоро ки тиёр кардам, бо худам асосан мошин мехарам, мошин мефурӯшам, тамом. Тез занг зади, ака? 937. 733 93 93. Бугӯ, чӣ мегӯй, бобоҷона? Дар эфира бигӯ. Форда 1 200 000 мегӯянд, 2013, бо иншоаллоҳ савдо мешавад. Пешол ушол. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Гиҳигон мена. Охи шумо агар ки мард бошед, дар ҳақиқатан бидуне ки ман ҳамун амо гапи барои бӯи гиҳигов уҷа биридян, монтаж кардем. Уҷа мо дар дига тема гап задагием охи. Ҳозир. Акай бобоҷон худаш маем ки Фирдавс, акай бобоҷон гуфта, чӣ мега ӯ дар эфира? Ҳа, ёҷа дар саян. О, бугӯ, Мусо, Мусо занг зад, тинҷай? Мусо мега занг зада, тинҷай? Бале, бале, ҳиҷома кор кардасе, бародари азиз. Чия? Бача мега занг зада барои он қадар занг. Бугӯ, дар эфира. Кондиционер, пансионер ама чиз кор мекунам. Ака, кро дар кора дар шаҳри Иркутск. Намедонам, ай шаҳри Иркутск толиам кор дар Москва кор ҳаст, ози бародаро. Хела кор бисёрай. Бобоҷон, худат хуб медонӣ, ки ҳамаи кор аз сар мешавад. Мардум шӯхӣ. О, арзон мешавад. Бале, Умед рост мегӯяд, дигар намегӯям, бас кардам. Ман тамошо кардам ҳамашон, охир гуфтӣ яхелаш ай қишлоқи омадае. Не, берад нависагид, нигаҳ, ман гуфтаниям, ки баъзе шахсое ки меояд, баъд пайрави наву гурӯҳҳои бемаънӣ мешавед. Як бор фикр, ман худам ай сағираи қишлоқам, аммо як қисм гуфтам, як қисм шахсое ки меоед, саротон дар куҷо, яъне ки як бор фикр, соҳиби сад 200 ҳазор мешавед, фикр намекунӣ, ки ай қишлоқ меомадӣ, бӯи гиҳи гов мекардӣ, фаромӯш кардӣ мақсади и ки падарта, модарта, қишлоқта. Имрӯз дар ҳар гурӯҳҳо омада ҳар чӣ гап мезанӣ, я дар назар доштам. Чӣ кунем, шаҳри Иркутска намедонам, бародар. Тамом, ҳаҷаравҷуд як бор гап зан, бачаҳо айғо чӣ мегӯянд, салом гӯ бобора. Бародаро, чӣ хеле созен, хубе? Ҳа, мегам, бо мошини моҳ мешавад, бо дек шини сиёҳ мешавад, мо қатъиян шитем, мошин бизнес шидем. Парту панҷа. Ҳамин хеле аст? Тамом, тамом, бисмиллаҳ, сар бинем. Биё, бисмиллоҳ, рафтем. Ҳозир ном мошини гали бия. Номероро бугӯ. +7 993 350 22. Ҳозир колия, як лаҳза. Акай боҷон. Лангарира молодец гӯед. Эн мара молодец гӯетон. Шерои нар чӣ хеле не э кунад як. Баган охба фақат як комментари безеб мехони. Мусоҳаи хеле душмон мекунӣ. Мусо Халид Ризвонович Абдулло. На, не, бадбахт Мусо, парвардигори 18 000 олам сар бихезе, ки хоҳарат зани ма бошад, ту наход ами хел душмон кунӣ амардак. Хоб, э не, наход ба бача Мусо, э бача Мусо, представь ки бо Мусо ибни Намеки Абдулло, э парвардигори 18 000 олам, худованд сиёпичат бикуша Мусо. А бача, наход як мард бача ту. Ангар молодец. Э, ман молодецм, шерои нар. Каме занг зайсай. Э, намедонам. Гӯетони Мусо, Язнаҷон, гӯетон, аки Мусо. Аки Мусо гуфтям, бародаро Хуҷанд, як Язнаҷон гӯетон. Чӣ дар кор дашном? Беудалить кунам, брава. Чорниш ку, бирава, даф шава, пати бағзи номуҳтарама. Лангарира Язнаҷон гӯя, бар амраш нара иқа бемаъния. Эҷа шерои нар бисёран, иҷа нарош бисёран, ҷои ҳар як наркалай ҳастае ки. Бачаҳо, дар шаҳри Иркутск дар кадми коргар дар кор бошам, иҷа бародаро кор кофта истиянд. Бемаънӣ наше, бачаҳо ба ақланд. Илоҳи саҳари бихерӣ. Чӣ мекунӣ? Ушаба бикунам, уша кунем бо. Не, не, оли бояд. Чӣ ба, бародаро, ман ҳақорат намекунам. Ман ҳақората, бародаро, бас кардагиям. Дуои баъдаш мекунам. Ман ҳақората бас кардам. Э, бародаро, ма, бародаро, ман ҳақората бас кардам, не ки ин тари дуои баъдаш мекунам. Бас кардам, акай вуҷуд. Бас кардам. Дуои баъдшон мекунам. Бале. Дуои Чӣ баъдшон. Гуфтӣ гудам марага урус худо ҳақорат нага. Дидӣ? Э, яр, э, а бадбахт эсем Шариф ҳақорат кардум ку, бародаро. Ӯ рӯз ҷура ака ҷои гап шумад. Ӯ рӯз ҷураам як ҷода ҳамин хешиштагием. Хай, алҳамдулилло, ҳамаш ҳамин ҳурмату эҳтиром мекунанд. Ҳамин як қорӣ ку, оли як қорӣ як қатимон ку, худкушои бегонабара аст. Вале тамошом дора қорӣ. Ҳамин қорӣ бировард, бовар ки, як гапоем гуфт, як гапоем гуфт. Ин қорӣ нобино ай, бародари азиз. Ҳамин қорие ки қатимонай ку, агар дида бошенаш, ин намебинам. Э, ба қадрати худо, як гапое гуфт, як гапое гуфт. Дига ҳамин гуфт. О, як э душмонои ӯ ҳичи, ба номи худо, як гапоем гуфт ку. Ту гуфт, сарта ба сари ҳамво мемонӣ, ту гуфт, як бачае гуфт, ба як ҷо гуфт, ту медонӣ, гуфт, як гапоем гуфт, ба номи худо, ҳам сирх шидам, ҳам кабуд шидам, ҳам сиёҳ шидам, тамоми намуд шидам, бародари азиз. Ӯ қорӣ хиёлеш ки мо дар уҷа ҳамун ду се нафарем, но мутаассифона дар уҷа 20 нафар одам буд. Дар уҷа 20 нафар одам буд. Дига қориро гуфтам, баъд ҳамаш бро ман бирафтан, баъд қориро гуфтам, қори ҳай бобум кард. Дида гуфт: ростат мегум, ростат мегум, душмону ҳақоратш накӯ, пайш канда монш бирава, гум шава, кориш нагир. Баъд гуфтам: охи, хай, майли, гуфтам, кориш намегирам, гуфтам, та намешава, гуфтам, мара дар пеши ҳамин ягон кас нагӯем. Гаш гуфт ки о кӣ буд авҷа? Ман гуфтам, кӣ будаша намедонам, 20 нафар одам буд. Дига баъд ай хандара хадаш мурд. Бо дух падат намекунад, сирафош намекунад. Рост гуфт, яъне не. Не, 100% ман қабул Не, дорам. Ба хотире ки вай ки дафш кун. Ака, ман қабул дорам, ман ягон гап нагуфтам. Ман ҳамуқа гунаҳгоре будам, ки ҳамуҷа дашном ҳақорат кардам, но ӯ мара аввал дашном кард, аввал ӯ мара дашном кард. Хай, ман дигар намекунам, не, иншолло, ба амри худо, дигар ҳами чӣ қазурам ная, бародаро, намекунам. Худо хоҳад, ин масъалада як видео мекунем, мегӯм ки бародаро. Коля, озине мошини дигариш бия, ҳарша нишон метим. Бародаро, бахшиш, камкам акиб мешавай хеле, но слишком баъд да, бародаро, дашном мақу. Э, имрӯз як видео, вале имрӯз агар успеть кунем, ҳамун видеоро партону кораб. Кори о. Имрӯз як видео мепартом, бародаро, бидроен, тамошо кунем. Ба номи худо, модарои 56-сола, 60-сола, э, мегум, биёен, дар барм бесен, видео кунем. Мега ки и крест неста. И крест нест, бародаро, и крест И нест. Шамшерти ҳазрати Али нест? Не, не. И шамшер, и шамшери бедимчи. Не, шамшерта ёки найза? Не, шамшерта. Шамшер не? И крест нест. Не, крест нест, бародарҷоно, не, фирма чиз бо пуштишра намедонам. Пуштишра оча мара бо бахш нависондаги бо кимчи, хеле англиси қати ман намефаҳмамаш. Лангаи тарафи Краснодар намеоям, меом, иншолло, ба амри худо. Чӣ ба небрат? Лангари, брат. Подарка мега, чӣ мега? Подаркои ма ку фреб додимон. Кадом подаркаи? Ҳаму лайкҳои гуфтагӣ, шери нар. Ина имрӯз мауз бахдо омада, мерам уҷа, вали уҷа мерам, связа бошид. Ма уҷа гуфтам, зангит задан ё ки зангит назадан. Каси тара фреб мекунам, ман сиёбчаш мекушам. Ту ягон майда парво накун, подаркот бошад, подаркора таҷи қабул мекунӣ, ягон майда парво накун, соф. Бадбахт, авин чӣ нависонда сари қабри ту? Кори Коля чӣ шид, бародару? Коля маҳкама, дига кори чӣ шид накардем. Эфириш мекунӣ, ака бобоҷон? Ака бобоҷон, ака бобоҷон, эфириш мекунӣ? Мегум, ира эфир мекунӣ? Агар ту эфирш кунӣ, ман шортш кунам. Хел мо суҳбатш. Бародаро, ҳозир ям мошини бомба омага. Не, Шӯҳратҷон, душмон накунед. Не, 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 душмон накунед, Шӯҳратҷон. Дар ин ҳолатҳо фаҳмидан дар кор, шери нар. Иншолло, ҳамаш мефаҳмад, ягон чиз надорад. Шумо чули бачатон ғам набоша, парво накунед. Салому алайкум, бародарҷон. Ҳамин Тамаев шайтона ягон кор кардан дар кора. Вай чо кай, бародар, ман намедонам. Сағиро, сағиро, мо дар мигирда гӯшаи худ монем, хадмонискиёем, не ки гирди Тамаев фара гирифтен. Ман намедонам, чӣ кор мекунем, ку шайтонитон мекунад. Чо кардаю? Бобот худи шеринар, зинда боши, шеринар, гап нест. Миём, иншолло, ба амраи Худо, тарафи Краснодар миём, иншолло, брат. Иншолло, ба амраи Худо, чӣ банем? Миём, чӣ бане? Лангари гуфтӣ, кадоми мурда, чӣ шид? Нигаҳ ки, бародарҷон, ман ростига бояд имрӯз хона мерафтам, мутаассифона дигар натонистам рафта, ба хотире ки ҳамон бародараш ждать кестам. Ӯ бояд ай морг суратша мара бигира, роӣ куна. Қатъия чеченс бидастай, қатъия чеченс бидастай. Ӯ чечен занг зад, занг зад ки, брат, гуфт, случилось такого, гуфт, общем, у него нет никого, по-моему, есть у него одного брата, гуфт. Вот надо найти его брату, гуфт. У него брат из Таджикистана, сейчас в данный момент в Таджикистане. Мало не знаю, брат, ты пока мне отправь у него фотку, Эрви, его фотку отправь меня и паспорт скинь меня, я сам его отправляю, я найду контакт, что ему отправляю, гуфтам. Просто сейчас мне данное время нужно у него фотография. Я куда его отправляю, гуфтам. Гуфт, хорошо, морг да медроя, суратша мегирам, ма да мепартоям, ма ишонтон метум, бародаро, амура баъд чӣ кунем ки, чтобы паҳнш кунем, да. А что? Гап нест, да. Ҳозир мошина нишон метум, ҳозир, ҳозир, ҳозир мошина нишон метум. Ты кто? Я человек. Конечно, брат. Я человек, человек. Я человек, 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 человек. Ҷурои бобоҷон бинем, ҷурои бобоҷон омадан, ҷурои бобоҷон, ҷурои бобоҷон бинем. Ире, ире, бачало, кура нигах кун. Чӣ меге, не? Чӣ меге? Эй, я бите, я се чор сум бите. Эй, ту мара я се чор сум бите. Э, ту я се чор сум те. Бачалако миллионер шидагиян. Ака, чӣ хеле? Сӯзи, ака, хуб, тинч, алҳамдулилло, раҳмат. Шумо хубе? Коро хубе? Лаба, ака Суҳроб. Алайкум ассалом. Сӯзи, ака, хубӣ? Адреси Диор. Гумш кам, яча сарфарош нарафтистим. Кор мекунад, саҳари камсамати Диор мекунад. Ҳама гӯша гуфтам, аллаш кардам, истимона ёфтааст. Бародаро, охирҷай гов ки мефурӯша? Мекунем чӣ охирҷай гов? Чӣ бале? Майли, увори ягон одамое ки ферма доранд, ҳамуно да чиз мекунем, да? Тамом, даракша меёбем. Хай, мо паса эфир бибуром, чақчақ мекунем. Давай, бародаро. Мошин ина, мошина ҳаҷара ҳуҷур кунен. Ина, ина, бародаро, диден. Ака, нарх чанд ташид? 1 миллиону 200 мега бо нарх. 1 миллиону 200 гуфтесем. Бо мо боан муани мардаки мардбачаем, бародаро. Ина, ина, дидин, ина, шерои нар, ина, муани мардбачаем. Бо чақчуха мекунем. Ина, нигаҳ кунем, мошинча, мошинчаи чётко ҳай, бародаро. Мошинча, мошинчаи чётко ҳай. Инаи пеша, ай пеши шумтем. Ана, ин фақат барои коркунӣ, бародаро. Мезани, шона шо барад, дилонара ку мегирӣ, мебарӣ, дар худе ки улави дунё мефурӯшиш, меоӣ. Ин барои боркашиву барои ҳам хеле чия, пассажири бор. Чанд кас мебара, ақиб? Чор касам, чор нафар. Не, хушрӯака, ака. Кадом сол, ака? Бародаро, 2012, хушрӯака. Ҳаҷара ҳуҷуриш кунем, бародаро. Дидем, алиш мешава болои пул. Не, не, бародаро, не, ҳами чистасу мо ани мардбачаем, бо арзон мекунем. Не ки ина дидем, бародаро. Ина, акай бобоҷон гирифташ, бір рафт. Лайк, лайк абза, биза лайк. Ака, чӣ хеле хуб, ака? Ҳама тинч, хуб. Ина. Ангари о, лабай. Бародаро, алиш намешавад, алиш намешавад. Лабай, ахи, алиш намешавад. О, лабай. Ҳо, занг задум, чо занг заду, намиҷа. Пай кор бор савдо кестем, сум бояд зарабатывать кунем. Э, чӣ байра иқа қимат чӣ мегӯен шумо, бача? Кай гирифта ишиқа ту? Ба номи худо, ҳамин одами хеле тезфанкунак будааст. Тра мумкине фан кардан? Ба худо, тра хеле ду карада фан кардан. Значит, наход, наход, амура ту 1 250 000 бигирӣ. Ба номи худо қасам, ира ман дар 600 та намегирам, ахи. Может, ман намефаҳмам. Ина, бародаро, як мошин Хундай Солярис 2013, 12, ака Фирдавс. Хонда, Хонда 2013, 2014, Хундай Солярис 2014, 580 000, шароитош тинҷ, мошинчаҷон. Баъди Форд 2013, шароитош тинҷ, 1 миллиону 200, бо чақчақ мешавад. Гуфти лангари моро мардакем. Ина Форд ду ҳазору чандаи 12, Volkswagen аю, Volkswagen 2012, 1 миллионш мега, ҷои сунгириш ҳаштад. Алиш нест, ягонташ алиш намешавад, бародаро. Фақат хонда алиш мешавад, аммо хондаш алиш мешида. Рақам, ам рақамо та бинавис, рақамо та бинавис, дар эфир бинавис. Ҳоз дар эфир рақаморо менависа. Охир, бародарҷоно, ин ҳамун хондаш мега, алиш мешида. Иду тагашта сум дар куран срочно, бародаро. Ба гов ҳо 100 гов меёри, мегиш мея. Ин ҳаминҷа, ина Фирдавс Олимов, рақаморо амон, бародаро, метавонед ба ҳамин рақамо занг бизанед. Бизша фурӯғ, бобои лангари, бизша ба шӯҳрат фурӯғ. Мега, бизи фурӯшӣ доштӣ, чӣ кор кардӣ? Мегӯм, Ба шӯра сурх шуд. Худованд ҳифзтон кунад, бародарҷони азиз. Паноҳту ба Худо, паноҳту ба Худо. Иншоалло, суҳбат мекунем. То бобоҷон ҳиҷомат ҷода, ҳиҷома метрои Люблино, Краснодарский 66, корпус 2, дар пеши кафе Бараката. Дар ми рақамҳои нами 08 000 занг бизанед, суҳбат мекунем. Ассалому алайкум ва раҳматулло. Мо бикушемш, як видеоча кунем. Хуб, дӯстон, ассалому алайкум, эҳтиёт кунем.